Салом ба ҳамаи тамошобинон, хушомадем ба канали Арзанда. Имрӯз ман ана ҳамин намуд питсаро тайёр кардам ва ин питсаро барои келин ва хуштоманд, яъне ба канали Таҷ Мама тайёр кардам. Бале, хуштоманд ва келин, ин питсаро ман барои шумо тайёр кардам ва аз шумо хоҳиш дорам ки то ки шумо низ ана ҳамин намуд питсаро ҳамроҳи келин тайёр кунед. ва акнун мегузарем ба тайёр кардани ана ҳамин намуд питса. Тамошобинони гиромӣ, ман барои тайёр кардани питсаи ширин хамири бисквитро истифода мебарам. Шумо боз метавонед хамири булочка ё ки хамири песочни, аз ҳамон хамире ки ширини қандак ва рогале ки тайёр кардем, ана ҳамон намуд хамирро истифода баред. Ман барои хамири бисквит, яъне ба худи бисквит 4 дона тухм, 4 қошуқ шакар ва 4 қошуқи дигар орд истифода мебарам. Яъне ба 1 дона тухм, 1 қошуқ шакар ва 1 қошуқи дигар орд меандозам. Хуб, акнун тайёр мекунем. Дар аввал 4 дона тухмро зарди ва сафедиашро ҷудо мекунем. ва бо миксер сафеди тухмро лат мезанем. ва 2 қошуқи дигар шакар меандозем. боз лат мезанем. сафеди тухмро лат задем, бояд ки ана ҳамин намуд шавад ва акнун ба як тараф мегузарем ба лат задани зарди тухм. зарди тухмро лат задем, бояд ки ана ҳамин намуд шавад ва бояд ки боз 2 қошуқи дигар шакар андозем, то ки аз ҳадди баъд питсаи ширини мо беҳад ширин нашавад. барои ҳамин ман 2 қошуқ шакар меандозаму тамом. шумо метавонед ки 4 қошуқ шакарро пурра андозед. акнун зарди тухме ки тайёр кардем ба сафедӣ меандозем ва боз ками дигар лат мезанем. 4 қошуқи дигар ордро низ меандозем. ва омехта мекунем. ман хамирро тайёр кардам. хамири мо бояд ки ана ҳамин намуд шавад ва ба листи тафтон ман аллакай коғаз гузоштам, яъне пергаментни бумага гузоштам. акнун хамирро ба листи тафтон меандозем. акнун хамирро ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 15-20 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, бисквити мо ҳам тайёр шуд. акнун ба як тараф мемонем ки то ки каме хунук шавад ва ба ягон қуттӣ 1 қошуқча шакар меандозем ва аз болояш каме оби сӯзон меандозем ва омехта мекунем то ки шакар об шавад. об ва шакаре ки тайёр кардем ба болои бисквит мемолем, то ки бисквити мо аз ҳадди баъд хушк нашавад. мо ба дохили хамири бисквит равған наандохтем, ки барои ҳамин об ва шакар каме мемолем ки то ки бисквити мо мулоим шавад. хубтараш ки кӯдакои ай назди экран дуртар шинонед. тамошобинони гиромӣ, мегузарем акнун ба оро додани питсаи мо. барои оро додани питсаи мо ба мо лозим аст ана ҳамин намуд шоколадни паста, нутелла ё ки метавонед дигар намудашро гиред, умуман фарқ надорад. ва дар ин ҷо ман маршмелло, M&M's, ана ҳамин намуд печениҳо, мармелад ва ширинии орео дорам. хуб, дар аввал ба болои бисквит ана ҳамин намуд шоколадни пастаро мемолем.
тамошобинони гиромӣ, питсаи мо ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед ва фаромӯш накунед ба канали Таҷмама меҳмон шавед, обуна шавед ва ҳамроҳ интизор мешавем видеоро.